Assalomu alaykum azizlar aziz. Endi sar indiki furush indikoy kalon. Inaish knarsh бахёлам 3 солам хелай. Индико моддашам ҳам хелай бахёлам. Яда бор овардаги индикои калон да. Адре шаҳри Қирған. Хушу тамошо кунед. Бахши зиёд ягон ҷой нит омадаги гӯшва. Бори ҳелчаш майдай. Намешавад. Ай пеш ҳам мегирем ҳаракат мекунем хушу гирифтана. Марҳамат каси инду хара номрои соҳибаш мемонем занг бизан маслиҳат ки дастафкашам ҳастай тамом ҷо рӯӣ мекунад душам бе дангара кулоб и 5 любой ҷо рӯӣ мекунад ай вокзал кучи кадом такси бира рӯӣ мекунад дастгири шумо пешравӣ канал дай подписка фаромӯш накунед нархошон нарш 400 500 сом моддаш 400 сом бо муомилат дора хушу тамошо кунед каси мақбулаш занг бизанад марҳамат харидорӣ кунед оз айпеш ҳам мегирам ин айпеш гирифтестам тамошо кунед каси мақбул боша бигиред ина чанд паса андек сурох карда буд ва гуфти соҳиби мол ваксинаш кардаги касал пасал нест ягон саломати 100% хӯрдан гаштанш ҳамаш 100% бахши зиёд ягон ҷои нит омадаги боша